Сархати хабарҳои муҳим: гург дар Шуғнон як хонандаи мактабро кушт. Ба тоҷирон ҳушдор доданд, ки барои кӯдакону наврасон нӯшокиҳои нерӯбахш нафурӯшанд, ва ихтисоси беш аз 2 миллион сомонӣ барои 67 варзишгари тоҷик. Рӯз ба хайр, бинандагони гиромӣ, ба барнома хуш омадед. Навиди бомдодиро бо чанд хабар аз Тоҷикистон имрӯз, 12 феврал, пешниҳоди шумо мекунем. Дар пайи ҳамлаи гург дар як деҳаи ноҳияи Шуғнон кӯдаки тақрибан 9-сола фавтидааст. Бино ба иттилои мақомот, ҳодиса рӯзи 9 феврал дар деҳаи Шазуди ҷамоати Ванқалъа рух додааст. Гурги гурусна дар роҳ ба мактаб ба як хонандаи синфи се ҳуҷум кардааст. Ҷузъиёти бештари ҳодиса маълум нест. Сомонаи Памир Инсайт, ки ҳодисаҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро бозтоб медиҳад, рӯзи 11 феврал навишт, ки дар пайи ҳамлаи гург ба хонанда раиси вилоят ба роҳбарони ноҳияҳо дастур додааст, ки дар минтақаҳои кӯҳӣ мактаббачаҳо бо роҳнамоии калонсолон ба мактаб бурда шаванд. Ҳамчунин таъкид шудааст, ки дар сурати мушоҳидаи гургон дар наздикии хонаҳои худ фавран ба милиса хабар диҳанд. Дар фасли сармо хатари ҳамлаи гургу ҷонварони дигари ваҳшӣ ба сокинон дар Бадахшон зиёд мешавад. Дар гузашта низ дар ин минтақа дар пайи ҳамлаи ҳайвоноти ваҳшӣ маргу мири сокинон сабт шудааст. Ба навиштаи Памир Инсайт, солҳои охир шумори гургон дар вилояти Бадахшон зиёд шудааст. Дар зимистон дарандаҳо аз гуруснагӣ маҷбур мешаванд ба маҳаллаҳои аҳолинишин ворид шаванд. Дар соли 2025 сатҳи таваррум дар Тоҷикистон, ки беқурбшавии асъори миллӣ ва гаронии нархи молу маҳсулотро нишон медиҳад, 3,5 дарсадро ташкил додааст. Ба иттилои Бонки Миллӣ, нишондиҳандаи таваррум асосан аз ҳисоби болоравии нархи маҳсулоти хӯрока ва молҳои дигар ба амал омадааст. Масъулини ин бонк гуфтанд, сатҳи таваррум мӯътадил аст. Ин дар ҳолест, ки Оҷонсии омори Тоҷикистон ҳафтаи гузашта аз афзоиши нархҳо дар бозорҳои кишвар хабар дода буд. Тибқи иттилои оҷонсӣ, дар соли 2025 нархи равғани офтобпараст то гӯшти гову гӯсфанд ва меваю сабзавот, маҳсулоте ки ошхона ва дастархони тоҷиконро бе онҳо тасаввур кардан мушкил аст, аз 7 то 27% афзудааст. Дар аввали соли 2026 дар кишвар арзиши об, нерӯи барқ ва андози нишондиҳанда барои ҳисобҳо низ боло рафт. Гаронии нархи маҳсулот ва дигар хидматрасониҳо дар ҳолест, ки дар Тоҷикистон музди миёнаи кормандон 2727 сомонӣ, камтар аз 300 доллари амрикоиро ташкил медиҳад. Ба 67 варзишгари тоҷик ва мураббиёни онҳо мукофот пулӣ супурда мешавад. Амри президент дар ин бора рӯзи 11 феврал ба имзо расид. Мақомот гуфтанд, пули ҷоизаҳо, ки аз фонди захиравии раиси ҷумҳур ҷудо шудааст, 2 миллиону 40 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. Ба 67 варзишгар ва мураббиёни онҳо аз рӯи ҳашт намуди варзиш, аз ҷумла ҷудо, гӯштии тарзи озод, гӯштии юнону румӣ, бокс, қайқронӣ, таеквандо, самбо ва кикбоксинг супурда мешавад. Ҷоизаи молӣ барои як варзишгар ва мураббии вай вобаста ба натиҷаи варзишӣ то 150 ҳазор сомонӣ пешбинӣ гардидааст. Соли 2025 варзишгарони тоҷик дар як қатор мусобиқаҳои бузурги ҷаҳонӣ ширкат варзида, ба натиҷаҳои назаррас даст ёфтанд, вале варзишгарон дар ин сол ҳам натавонистанд дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар навъҳои олимпӣ медали тилло ба даст биёранд. Дар 3 соли охир касе аз Тоҷикистон дар навъҳои олимпии варзиш медали тилло нагирифтааст. Наздикони як зан, ки соли пеш дар Қирғизистон аз ҷониби шавҳараш кушта шуд, даъво доранд, ки ба қотил ҷазои сабук додаанд. Земфира Ҷумадилова, сокини вилояти Чӯи Қирғизистон, бо 12 зарби корд кушта шуд. Додгоҳи зинаи аввал шавҳари ӯро ба 11 соли зиндон маҳкум кард. Наздикони ин зан нигаронанд, ки эҳтимол ҷазои домоди собиқашон камтар шавад. Вакилони дифои мард ба додгоҳ барои сабук кардани ҷазои ӯ ариза додаанд. Земфира Ҷумадилова 17 сол бо марде, ки ҳоло қотилаш медонанд, зиндагӣ кард. Ба гуфтаи наздикон, шавҳараш Нурлан Ҷумадилов пайваста ӯро азоб медоду лату кӯб мекард. Пайвандонаш мегӯянд, аксар вақт дар бадани ӯ осори зарбулат дида мешуд. Ҷанҷоли охирини шавҳар бо Земфира бо марг анҷомид. Замоне ки Земфира дар оғил гов медӯшид, Нурлан Ҷумадилов бо корд ба ӯ ҳамла кард. Абьюзил. Ӯ пайваста модарамро мезад ва озор медод, аммо модарам сабр мекард ва аз хона берун намешуд. Аз хурдӣ ёд дорам, ки аҳвол чунин буд. Мо фикр мекардем, ки ин як кори оддӣ аст. Ба мо мегуфтанд, дар ҳама хонаводаҳо чунин чиз ҳаст. Рӯзе пеш аз фоҷиа Земфира мехост барои талоқ аз шавҳараш ба додгоҳ ариза диҳад. Ба гуфтаи наздикони ӯ, Нурлан Ҷумадилов санадҳоро гирифта монеъ шуд. Фарзандон ба пулис занг заданд. Пулис ба мард ҳушдор дод, вале ин кӯмак накард. Пизишкон дар бадани Земфира 12 зарби корд ҳисоб кардаанд. Ба нақли муфаттишон, шавҳараш то шикастани дастаи корд ба бадани зан зарба задааст. Ӯ ҳеҷ коре барои сабук кардани гуноҳаш, мисли даъвати ёрии таъҷилӣ, анҷом надодааст. На самом деле крови не было нигде. Мы ходили. Ҳеҷ ҷое осори хун набуд. Мо ҳам даромада дидем. Маълум буд, ки осори хун пок шудааст. Ӯ пас аз ҳодиса ба назди хешовандонаш рафтааст. Бародар, модар ва падарашро даъват кардааст. Онҳо либосҳоро иваз карданд ва кӯшиш намуданд, ки далелҳоро пинҳон кунанд. Пинҳон кардани далел магар ҷиноят нест? Модари ӯ мегӯяд, ки дар либосҳо хун набуд ва ӯ нафаҳмидааст, ки ба Земфира чӣ шудааст. Вақте ба набзаш даст мезанад, ки ӯ мурдааст, ӯ нафаҳмидааст, ки чаро. Танҳо вақте куртаро боло мекунад, захмҳои кордро мебинад. Дар оғоз додситонӣ нисбат ба ҳодиса ҳамчун куштор бо бераҳмии хос парванда боз кард, вале додгоҳи зинаи аввал онро чун куштори оддӣ баррасӣ кард. Ба гуфтаи наздикони зан, гӯё додрас гуфтааст, ки зан ҳамагӣ 7 дақиқа азоб кашида ҷон додааст, ки ин бераҳмӣ дониста намешавад. Нурлан Ҷумадилов ба 11 соли зиндон маҳкум шуд. Мы просим справедливости. Мо намегӯем, ки ӯро паронанд ё ба дор кашанд. Мо танҳо адолат мехоҳем. Ман худам модари чаҳор духтар ҳастам ва мехоҳам, ки бисёр модарон ҳангоми ба шавҳар додани духтаронашон хотирҷамъ бошанд, ки ӯро намекушанд, то ин ки ин гуна мардакчаҳо, ки ин фикрҳоро дар сар доранд, битарсанд, ки агар ҳозир ӯро кушам, маро 20 сол ҳабс мекунанд. Ҳоло ӯ ҳақ дорад, ки пеш аз муҳлат озод шавад. Ин чӣ адолат аст, ки додрас мегӯяд, ӯро Худо ҷазо медиҳад? Наздикони Земфира мегӯянд, ин ҳарфро, ки ӯро Худо ҷазо дод ва шумо бо наздиконаш созиш кунед, додраси парванда ба онҳо гуфтааст. Дар додгоҳ гуфтанд, ки додрас чунин ҳарфе нагуфтааст ва фақат ӯҳдадории ҷонибҳоро бар асоси кодекси ҷиноӣ ба онҳо шарҳ додааст. Ба гуфтаи Тилек Оторов, сухангӯи додгоҳи Чӯи Қирғизистон, парванда дар марҳилаи баррасӣ қарор дорад. Модари Нурлан дар бораи ин ҳодиса назари дигар дорад. Шайркул, хушномани Земфира, гуфт, баръакс, ҳамсараш писари ӯро азоб медод ва Нурлан ба хотири кӯдакон ӯро таҳаммул мекард. Ин зан иддао дорад, ки писараш рӯзи фоҷиа гӯё шоҳиди хиёнати ҳамсараш шуда, дар ҳолати бисёр бади рӯҳӣ ҷиноятро содир кардааст. Ӯ ба саволҳои дигари хабарнигорони Настоящее время посух надод ва телефонро қатъ кард. Вакили дифои Нурлан Ҷумадилов низ аз шарҳи ҳодиса худдорӣ кард. Мурофиаи навбатии додгоҳи зинаи дуюм рӯзи 19 феврал таъин шудааст. Наздикони Земфира аз президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов ва раиси Кумитаи амният Қамчибек Тошиев хостанд, ки барои расидан ба адолат кӯмак кунанд ва нагузоранд, ки Нурлан Ҷумадилов беҷазо монад. Додситони кулли Қазоқистон қасд дорад фаъолияти ҳаҷвнигори маъруф Нурлан Сабуровро бар асоси моддаи зархаридӣ бисанҷад. Сабаб эҳтимоли даст доштани ӯ дар таъминот ё маблағгузории низомиёни Русия гуфта мешавад. Дар ин бора Галимжан Койгелдиев, муовини додситони кулли Қазоқистон, хабар додааст. Бар асоси қонун, дар Қазоқистон маблағгузорӣ ба низоъҳои мусаллаҳона манъ аст ва барои ин амал аз 7 то 12 соли зиндон пешбинӣ мешавад. Бино ба иттилои расонаҳо, ба санҷиши додситонӣ як навиштаи раҳбари шаҳри Истра аз тобистони соли гузашта дар Телеграм сабаб шуд. Вай гуфтааст, ки Сабуров ба майдони ҷанг 10 адад мотосикл равон кардааст. Мақомоти интизомии Русия ҳаҷвнигори қазоқ Нурлан Сабуровро 50 сол аз ҳаққи даромадан ба Русия маҳрум кард. Як манбаи хабаргузории расмии РИА Новости гуфт, далели чунин қарор ба танқиди Сабуров аз ҷанги Русия дар Украина ва ҳам вайрон кардани қонунгузории муҳоҷират ва молиёт мебошад. Сабурови 34сола, ки шаҳрванди Қазоқистон аст, шаби 6 феврал аз фурудгоҳи Москав хориҷ шуд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Оҷонсии Тоҷикстандарт аз тоҷирон талаб кардааст, ки дигар ба кӯдакону наврасон нӯшокиҳои нерӯбахш ё ба истилоҳ энергетик нафурӯшанд. Ба иттилои мақомот, тибқи муқаррарот, харидории ин навъи нӯшокиҳо танҳо барои шахсони аз 18 сола боло иҷозат аст. Масъулин аз афзоиши истифодаи нӯшокиҳои нерӯбахш, махсусан миёни ҷавонон ва наврасон, нигаронӣ кардаанд. Ин нӯшокиҳоро аксаран барои рафъи хастагӣ ва гирифтани нерӯ истифода мешавад, аммо ба таъкиди мутахассисон, истифодаи он фақат барои калонсолон ва рӯзе як бор мумкин буда, барои наврасон зарари ҷиддӣ доштааст. Хабаргузории Ховар бо истинод ба Тоҷикстандарт гуфтааст, санҷиши мутахассисон дар яке аз корхонаҳое, ки нӯшокиҳои нерӯбахш машғул аст, маълум кардааст, ки дар таҳияи он оддитарин қоидаҳои беҳдорӣ риоя намешавад. Дар ин фурсати барнома бахши «Як рӯзи таърихро мебинем, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 12 февралро фаро мегирад. 12 феврали соли 1955 Шӯрои вазирони СССР қарори таъсиси пойгоҳи кайҳонии Байконурро дар хоки Қазоқистон қабул кард. Ин пойгоҳ муҳимтарин макон барои озмоишҳои кайҳонии Иттиҳоди Шӯравӣ, партоби мушакҳои байни қоравии болдору маҳвораӣ ва ҳам макони нахустин парвози инсон ба кайҳон дар соли 1961 гардид. Баъди пошхӯрии Шӯравӣ ҳам Байконур чун яке аз марказҳои омӯзиши кайҳон нақши муҳим мебозад. Русия бахше аз онро ба иҷора гирифтааст. 12 феврали соли 1990 дар пайи овозаҳои беасосе аз сарпаноҳ додани Душанбе ба гурезаҳои арманӣ дар маркази Душанбе намоишҳои эътирозӣ барпо шуд, ки ба зудӣ ба беназмиву бархурд бо нерӯҳои қудратӣ табдил шуд. Давоми 5 рӯзи ин беназмиҳо 26 кас кушта шуд ва ин ҳодисаҳоро амалан чун марҳилаи аввали ҷанги бародаркуш арзёбӣ мекунанд. Бархе таърихнигорон мегӯянд, ҳодисаҳои баҳманмоҳи соли 1990 як иғвои ташкилшудаи КГБи Шӯравӣ буд, ки алайҳи нерӯҳои истиқлолхоҳ ва мухолифи ҳукумати вақт равона шуд. 12 феврали соли 1960 нависанда Азизи Азиз таваллуд шудааст, ки тамоми эҷодиёташро барои кӯдакони тоҷик бахшидааст. Муаллифи даҳҳо асар, аз ҷумла «Хандона», «Қиссаи пирамарди тоҷик ва сарлашкари муғул», «Баҳор омад». Соли 2022 бо ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ қадрдонӣ шудааст. Ӯ гуфтааст, адабиёти бачагони тоҷик аз замона ақиб мондааст, бачаҳо имрӯз бо техника ва таҷҳизоте сару кор мегиранд. Шабонарӯзи охир дар бархе аз бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон арзиши доллар ба 934 935 сомонӣ баробар шудааст. 1000 рубли русӣ имрӯз 120 сомонӣ нарх дорад. Қурби расмии Бонки миллии Тоҷикистон барои имрӯз чунин таъин шудааст. Бинандаи азиз, ташаккур барои ҳамроҳӣ. Навиди Бомдодӣ буд бо чанд хабар. Хабарҳои дигарро дар идомаи рӯз аз сомонаи Радиозодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. Хайр, то фардо.